ҳама соҳибкор мушкили кор дорад. Мушкили кор аппаратҳомон ғам медод, аппаратҳои кӯҳна доштем. ҳозир худо ба шукр хеле пешравӣ кор омада. Аппаратҳои навзамонавӣ ҳама. Хеле ҳолатҳои мешид, мисол корра намедонистем, месӯхтем, мисол дилмода намешидем, вайрон мешид марӯҷико, мебурда мехӯрдем мисока. ҳозир ина мисол ёд гирифтем, хеле пешравӣ кор омада. мо омода кардани марӯҷик да 10 литр ширба 3 кило шакар мезанем, 2 та молоко мезанем, 3 та ванилин мезанем, 4 та сахарни пудра мезанем. Намешад камашад ҷои дӯзема омехта кунем. Не, намешад. Аввал шира мекобем, қаймоқдем, аралаш мекунем, баъд шакар медозем. Баъд аз шакар ванилин, сахарни пудра аралаш мекунем, порошок шавад. баъд дар сатил медозем, мекобем миксерқати. Миксер ки мисол порошок омода шуд, ана баъд молокоро медозем. баъд аз молоко 30 минут ба миксер мекобем. баъд аз 30 минут тайёр мешавад марӯҷики мо. баъд ба инаи аппаратҳо омода мекунем. Агар ки мо молокоро истифода набарем чӣ мешавад? дар ҳолати агар молоко надозем, ҳолати мороженик сифаташ паст мешавад, болаззат намешавад. мо аз як дастгоҳи марӯҷник тиҷорати майда ба тиҷорати калоне рафтем. ина масалан марӯҷники аппарат ай 13000 сар кардем то 40000 харидагем. ина дидесем. ина бо коктейл харидем аппарат 5000 сом. ина масалан аппарат марӯҷник кампо инашон 4500 сом. ина холодильники пешоангитон 8000 сом. мана ин холодильники десагитон 4000 сом. ана ин арзиш ина фрезер 13000 сом. мисол техника вайрон мешавад. запас дорем, бо рӯзои бозор, махсус бозори чӣ дорем, якшанбе бозор дорем, онҷа мебарем. нақшаҳо масалан ин кори мо сезонивие. дар оянда ният дорем ки як сехи рулет бикунем. ҳамчун соҳибкор тавсия метем дилмонда нашаванд. и вайрон мешавад, мисол соз мекунем, мешавад то напартоянд, мешавад.